Туймурод Зиёев як нафар ҳамватани мо ки тӯли 16 сол боз дар шаҳри Москваи Федератсияи Россия ба фаъолияти соҳибкорӣ машғул аст, нисбат ба меҳнанаш пайваста эҳсосоти самимӣ дорад. натиҷаи 25 соли соҳибистиқлолии мамлакатро дар самти тараққиёти соҳаҳои гуногуни кишвар пурарзиш ва тинҷии диёру осудагии мардуми шарафманди ватанро беҳтарин самараи истиқлол арзёбӣ мекунад. ифтихораш аз ост ки се фарзандаш зодаи даврони соҳибистиқлолии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастанд. онҳо дар замоне ба воя мерасанд ки кишвари маҳбубашон шароитҳои хуби таълиму тарбияро доро мебошад. истиқлолият неъмати бебаҳо аст барои мардуми тоҷику тоҷикистонӣ. бояд ин ҳадияи пурарзишро ҳифз кунем ва бо ҳамдиливу ҳамдастӣ обод гардонем. шароитҳои хубе ки дар тӯли 25 сол дар мамлакатамон ба вуҷуд омадааст истифода барем. дар кадом гӯшаи дунё ки набошем, рафтуомад ба ватан имрӯз имконпазир аст. аҳли оилаи ӯ зиндагиро бештари вақт дар ҷумҳурии Тоҷикистон ихтиёр мекунанд. дар шаҳри Москва бошад, онҳо новобаста аз доштани имкониятҳои хуби зист дар мавсими муайяни сол истиқомат менамоянд. ба гуфтаи ӯ, фазои тинҷу оромии ватан барои ба воя расондану таълиму тарбияи давраи наврасии фарзандон хеле мусоид аст. фарзандонро 3 моҳ дар мавсими таҳтили тобистона ба шаҳри Москва меорем, чунки хондани мактаби таҳсилоти миёнаи онҳо дар ватани худамон ба роҳ монда шудааст. ман ба оилаам аз аввал ба хулосае омадем ки писарони мо дар шароити фароҳамовардаи ҳукумати Тоҷикистон маълумоти миёнаро гиранд. бигзор дар муҳити тоҷикӣ бузург шаванд. дӯстони Туймурод Зиёев ватандӯстии ӯро тасдиқ намуда мегӯянд ки дар ҳама ҳолат нисбати ҳамватанон ва наздиконаш баҳри кӯмаку дастгирӣ омода аст. асоси пешрафту шукуфоии кишвари худро дар муттаҳидию ҳамдигарфаҳмӣ ва эҳтиром гузоштан ба арзишҳои миллӣ медонад. дӯстии мо аз давраи кӯдакиамон маншаъ мегирад. ӯ ҳамеша манфиати миллиро аз манфиати шахсӣ боло медонист ва медонад. эҳсоси ватандӯстии Туймурод воқеан аз таҳти дил аст. дар шаҳри Москав низ доимо ба кӯмаки шахсони мушкилӣ дошта омода аст ва ҳоло мо дар арафаи таҷлили ҷашни истиқлолият ки қарор дорем, ман аз фурсати муносиб истифода бурда ҳамаи ҳамватанони хешро бо фарорасии 25-умин солгарди ҷашни истиқлолият табрик гуфта ва ҳамеша бурдборӣ ва комёбиро хоҳонам. мавсими таҳсили хонандагон инак дар тамоми кишварҳо аз ҷумла дар ҷумҳурии соҳибистиқлолии Тоҷикистон низ оғоз ёфт. акнун фарзандони ӯ таътили тобистонаро хотирмон сипарӣ намуда бо мақсади идомаи таҳсил ба ватани азизамон баргаштанд. 25-умин солгарди истиқлолияти давлатиро онҳо имсол низ мехоҳанд чун солҳои қаблӣ дар кишвари худ бо ҳамсабақонашон ҷашн гиранд. Абубакр Шарифӣ, Ҳабибуллои Хушвақт, шаҳри Москва, ҷаҳонамо.